Ассалому алейкум дӯстони меҳрубон, подписчикои канали ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани булочкаи курасанро пешкаш мекунам. Марҳамат тамошо кунед. маҳсулот барои тесташ бошад 200 грамм об, камтарак намак дар кӯрай, 200 грамм шир дар кӯрай, 1 дона тухм дар кӯрай, ним қошуқча дурож, ним қошуқча сода, 150 грамм шакар дар кӯрай, 50 грамм шедрая лета дар кӯрай, ванилину ба орд дар кӯрай. аввал дар коса оба мерезем. Оби мо бошад ҷӯшака, ҷӯши бад набошад ки дурожмон месӯза. ҳамин ширу орд яхела бошад. Шир гармак бошад, дурож хушрӯ питат мекунонада, хушрӯ мерасона хамири булочкамона. апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барои комментариҳои беҳтаринтон, барое ки дар видеои ман вақти хутона дареғ надошта комментарии беҳтарин менависен, лайк мемонен. аз ҳамаи шумо миннатдорум, апаҷону хоҳарҷонои ман. ман хушҳол ҳастам ки ҳамин хел одамҳои меҳрубон дар канали ман подписатсия кардагияну видеои маро тамошо мекунанд. ҳаматонро дӯст медорам, дӯстони меҳрубони ман. инамихе ҳамаи маҳсулотҳоро меандозем, булочкамона мешӯрем. сахти бад намешӯрам хамири булочкара. баъд камтар мушт мекунему. баъди мушт кардан бошад, бо камтар дига шедрая лета меандозему. баъд икадар хушрӯ карда мушт мекунем. ҳамхе очаҷони мо ёд додагиянд ки вақти хамир шӯридан, ҳамхе хамира шӯрем ки дар даст бояд начаспада хамири шӯридаи мо. на дар карсонча часпаду, на дар даст часпад. инамихе хушрӯ карда мешӯремша, рӯша мепӯшонем, то расиданша мемонем дам гирад. дӯстони азизи ман, иҷода бошад ширкати Атомира ба шумо тавсия додестам. ин апаҷони мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунам. дар ширкати Атоми беҳтарин корай, беҳтарин маҳсулотҳо ҳастанд духтаро. ман бошад аз спирулина, аз хемахемуш гирифта истифода бурдестам. барои ҳамаи касалҳо тавобатшаванда буде. ба духтарако хабари хуш инай ки Қирғизистон кати гапзанон карданд. духтаракое ки ба ойлик баромадагӣ буданд, ойликошона гирифта доданд. хурсандӣ ҳадду канор надорад. духтарое ки кор кардан мехоҳед, ранги ҳамин духтарако ойликакотона гирен, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. апаҷони мо беҳтарин спонсоранд, бовар кунед. ай ман бисёри бад реклама мегиранд. ҳамхе духтарои фаъол дар таи дастшон кор кардестиянд ки аллакой ба ойлик ҳамашон баромадагиянд. бисёри духтарако мегуфтанд ки дар Тоҷикистон ҳуй шава ба кор мекунем. ина духтаро марҳамат кунед, кор кунед. шуморо ҳам метонед ранги духтарако кор карда соҳиби ойлик, соҳиби пулҳои калон шавед. марҳамат кунед духтаро. ин эҷада боша хамири курасани ман кардагӣ расидак, мегиремша ба зувлачаҳако тақсим мекунемша. баъд духтаро ҳамин хамири курасана, агар одамое ки вақт дошта бошед, вақте ки хамир мерасад, як бор дига бо мушт карда монед, муваям хушрӯ мебиёд. ки ҳамиҷада боша курасанои ман ҳам резонак омадагиянд. ду намуд кардумда, як листаша мондум бисёртар расида, якташа тез курасана мақсад вай карда аз гӯшони андохта печонда гирифтум. ки агар вақте ки бо ду бор мушт кунед, бо ваям ха хушрӯи бад меояд. хай ҳамин рецепти ман кардагиам кати кунед, беҳтарин меояда. пушаймон намешавед. инам хай хушрӯ карда зуволача карда кулула карда мемонемша. мемонем камтар дам мегирад. баъди дам гирифта шуданаш боша, якта якта тунук мекунемша. шедрая лета шакида боло ба боло мондан мегирем. инам хай ҳамаи қабатакоша боша шедрая лета мешакем. баъд камтар тунук мекунему, ай чор тарафш мегирем, ҷамъ мекунем, дар холодильник мемонем. барои хамирмон сахта как шуданушу барои тунук карда буридани курасаномон бошад. баъди ай чор тараф гирифта ҷамъ кардани тестамон бошад, баъд коғаз барои випечка пухтанда мепечонем, дар холодильник мемонемша. иҷода боша ман печонда дар холодильник мондум, хушрӯ шах шуд, хунук шудак. баъд гирифта ба ду қисм тақсим кардагиуму барои чӣ ки ду листайда иҷода.
ин курасана боша ман шаб дар шӯридагӣ будум. Барои ҳамун як листча пухтам гирифтуму дуюм листча бошад пагашта пухтагиюм. Не ки яктае ки дер пухтагиюм вайш чӣ қадар ковоки калон калон шудагӣ буданд. Вақте ки якум листя ки сраза пухтум вайш боша қабат-қабати хушрӯ шудагиам. Ай ҳамин ритсепт не ки кунед духтаро ритсепти беҳтаринае, пушаймонам намешавен. Чӣ қадар мулоими воздушнӣ мебиёд ай курасан. Ин аҷа боша дар холодильник мондум шах шуд, буридагиюму дута зволача шудагӣ буд. Якташам ха тунук мекунем, баъди тунук кардан мебурем шаю, варёнка монда печонда гирифтан мегирем. Дуюм звола мона бошад ранги ҳами такрор мекунем. Тунук мекунем ша, мебурем ша, варёнка монда печонда мегирем. Инам хе печонда мегирем курасаномона. Ина духтаро бинен хамири курасан чӣ хе қабат-қабати хушрӯ омадагиай. Инем ҷада телефон да хай намедонам маълум ҳаст нест хушрӯ омадагиай не ки. Баъд кам тараккои ҳами курасан зиёдӣ кардагӣ буд ай парраҳош бошад. Ин аҷа ранги кулчача бофтум шай гирда кардагиюм. Иҷа боша мондум камтар дам гирифтан. Баъди дам гирифтан бошад як дона тухма мешиканем, якҷоя мекунем, дар болошон мешакем, дар духовка мемонем. Духтаро дар дараҷаи баланд намонед ба курасанаки дурнуш мақсад камтарай хеле мулоима ки бад набиёяд. Ҳами 280 дам монен, дар байн монен, чӣ қадар хушрӯ мепазад. Ин аҷа боша духтаро курасани маккадагӣ тайёр шудан пухтан дар болош боша асал шакидестам. Баъди асал шакидан боша кам камаке дар болоҳошон кокос кардагиюм, nimушда боша варёнка кардагиюм. Не ки курасанои беҳтаринан, мулоимакан, сер қабат омадагианд духтаро. Ина бинен худто. Баъд мешавад духтаро ки баъди ҳами курасана пухта шудан бошад қандов кунед дар болош. Қандови ғавсакак тайёр мекунед, дар болош мешакед, ба кокос мерезенда. Иҷа ман хай асал тайёр ки буд, асал кардагиюм. Хонам дар меҳмон ки буд, ҳами асал кардум, ха хушрӯ омадагӣ, не ки беҳад мулоимай курасано. Инам хе дӯстони азизи ман, курасанои манкадагӣ тайёр шуданд. Курасанои беҳтаринай. Хайр дӯстони меҳрубон, то наворҳои оянда. Худо нигаҳбони мову шумо бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Ҳар куҷое ки бошед, худо нигаҳбон бошад дӯстони азизи ман.